салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали нархтежӣ. имрӯз мо дар шаҳри душанбе бозори кӯшониён қарор дорем. ба шумо нархнавоҳои гулҳо барои дарвоза, перилла, решотка, паставка, вешилка, казирок, гулҳо барои казирок, скамейка, инам хеле гулҳои оҳаниро гап мезанем. дӯстони азиз, видеоро то охириша тамошо кунед. дар канал меҳмон бошед, ҳатман обуна шавед, я лайк хати дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, нархнавоҳои бисёр чизоро кӯшиш карда ба канал баровардесем. гузаред тамошо кунед. агар ай канал наёфтед, ба комментарий нависед. ҳама вақт ай мо ҳаракат, ай Аллоҳ баракат. ай шумо бошед, якта лайк. дӯстони азиз, рафтем. Не нарафтем. оли дӯстони азиз, видеоро то охириша тамошо кунед. охирда гап задагим дӯстони азиз, барои шумо я бор гӯш кунеду баъд лайк ҳамонед. дӯстони азиз, рафтем. ана и 800 сомон. 800 сомон. Гул барои перилла. Перилла. Чею? Решетка? Ага. 800 сомон. И оҳан чей? Оҳанаш оҳани хитоӣ. Оҳанаш тайёр меояд? Тайёр. Аҳа, иш. Я 850. 850 сомон. Барои перилла. Ина барои перилла. Ана иш 450 сомон. 450 сомон. И ҳамаш барои чи ҳамон буфетона? Барои перилла, барои дарвоза. Аҳа. Ана и 500 сомон. 500 сомон. Ин 400. 400 сомон. Иш 450 сомон. ина пошо. Баъд доставка доред шумо? Доставка дарни шаҳр бошад меша. Дарни шаҳр бошад, бесплатна доставка? Иш 400 сомон. 400 сомон. Ин 350. 350 сомон барои ё ҳамаш барои чӣ гуфтӣ? Барои дарвоза, барои перилла. Атара дур бирем. Дустара якта комплект. Ана и 800 сомон якташ. 800 сомон инами оптовиша? Яктиш, якта байнангиш. Байнангиш. Ёши? 750. И комплект чанд сом мешавад? Ин адил Адил мефурӯшӣ, а? И комплект байнест. Лекин мақсад комплект ая? Не, комплект. Хеле як вайда мезанӣ, як решетка. Не, инаш барои перилли рост ваш барои перилли подъём. Ана иш. Ин 900 сомони. 900 сомон. Барои забор. Барои забор. Ана и майда. 400 сомони ин. 400 сомон. Барои чи? Ин барои перилла, ман поёна бинем. Ана барои ҳамин чизоҳо? Бола давад бинем. Ё адил я? Ана иш? Ин 90 сомони. 90 сомон. И болонгиш? 130. 130 сом. Ана иш? 600. 600 сом. Ана иш? Ва 50. 50 сомон. И кубуша метрша ҳаста хеле? Не, ин донаки. Донаки. Ана ям ана решетка. Перилла гуфти чи гуфти? Перилла. Перилла чанд ба чанд ай? Метраки. Метр чанд ай? 1200 сомон. Я метрша? Я метраш тайёраш, бурда часпонданаш кути. Инами худиш чанд метр ай? Инҷа 3 метр. 3 метр. И ба чанд сом мешавад? 3600. 3600 сом. Баландиш чанд ай? Як. Як ба як, а? Ана ё мамун атая? Ин 1300 сомон. 1300 сом метрша? Ман иста ҳеҷ гап не. 1300 сом баландиш 1 метр я? Шумо ранги, а? Ана и решетка. 350 сомон. И барои чи? Барои балкон. Барои балкон. Ана и 1200 сом метраш. Метраш 1200 сом. Ана и барои балкон я? Иш адили? Не, барои балкон. И чи? Барои дарвоза, барои перилла. И чанд сом? 300 сомон. И чанд ба чанд мешавад? 50 ба 50. 50 ба 50. Ана иш 1300 сомон. 1300 сом метрша? Квадрат.
Ana iyi değil mi şey? این برای مانگال Bir komplek ya maşallah ne bir komplek şansım var. 750 سوم Rahmat. Ana iyi stol. Vay fatih komplek. İyi şansım var. стол 6000 سوم 6000 so'm stulashim. Stop. Vay şey pastavkash. поставка 2500 Hazır so'm. Ana ijod. İbare lisinsa ya. Bir narxış fark ne kadar ijadan? 400 سوم تا 2500 Ya seçiyor taşlar dediğin bu. Ama istiyor. 400 سوم 400 so'muna. Ana iş 1600 bir 400 iyi 1600 so'm. Çi fark dora? ایناش دستی کار میکنم دستی میکنم ایناش گلوی تایو Ana iş 750 سوم این همه شدیده iş. Ana yine bir çanda. 1600 سوم 1600 so'm. Xishirlar. Angur. Ya iyi sigireyim ya. Bir şans mı? 2500 Hazır. Yani üstünüz. погоны метр Барай lisansı. да Ha? İş. Hafsalı pan. 750 سوم Hafsalı pan. Sonra iyice de çan namı da sayın ha. Naku darozar. Ne düşünüyorsun? Hayır darozar. Ne biliyor? Ana iyi çanday. Darozar. سرویس با 2 چیل Servisla 2 چیل bu için balanışan. Aha. Narxış. 18000 Allah Allah sana kısa yine bu katıyı barana tünakaya. Biliyor. Ani daroza 35000 35000. Hangi kışoda mesela ama ne kheli. جست داره پیشتاش جست داره Peki tunuka تونوکا داره Tunuka şartı vitesi ya. ها ها İçama çamayı balanış. 420 با 3 Sen yapıyorsun balanış. Şöyle bir şey. Şöyle mi şöyle? Biz istemeyiz. 650 سوم 650 so'm çam metre. 2 متر 2 metre. Ana iş. این 2800 سوم 2000 başlat so'm. Ana iş. 3000 سوم یک تاش Yak dutayca. 2 تا 3000 so'm çam başandayı. این 2 با 1 Çam gufti balandışa. 2 2 ba yak. Narxış 3000 سوم 3000 so'm. İyi vişilka ham kuşu. вишилка 750 سوم Afsalı 50 so'm. 650 سوم Barı çay. برای детский خونه 650 so'm. İçam başam. این 120 با 120 Ana iş yapıyor bari. برای ترزا 500 سوم کوادراتش Ne yo barı çay. این برای کزیروب نویس 100 سوم کوادراتش Satsam koy. Balandış kadış. 126 Yakınız şaşan. İçeride. این اسکمیگه 1.5 Ne adil mi? Ne iş? 300 سومانی Sesat sana ne adil nişan? Yak taş yok. یک تاش 300 سوم Sesat sana. Metr katlı soğuğa demiş ha. یک دانه Çamba boşa. یک با 60 یک باش Ana ilk hayır olur.
ана ин чанде 1500 сомон. 1500 сомон чанд ба 180 ба 1. 180 ба 1 ана вали шуди ин нишон аст и арка чанд 180 ба 120. 180 ба 120 1600 сомон. 1600 сомон кравата газдадем Не. краватам беҷада и чанд ба чандаи 3 ба 2. 3 ба 2 5000 сомоне. 5000 сомон мисолиз лош Коване. и дюймс ифажана иди ана и гулмона и чандаи 450 сомон. 450 сомон ана и бари че ям бари Бари дарвоза дарвоза. 200 сомоне. 200 сомон уам 450 сомон гулмона ка ана мина Аҳа. ана иш ям бари дарвоза Ин бари дарвоза. 450 сомон. бисёр мада дарвоза да пурсидаги ина и ток адил не тока Адил. адил на чанд сомаи Ин 400 сом як донаш. донаш 400 сомон ана ира газдадем ишани чанд буд Ин 50 ба 50 размераш 300 сомон. 300 сомон ана я бари дарвоза бари решетка Бари дарвоза. и чанде 350 сомон. 350 сомон 450 сомон инҷонес 450 сомон. ана иё ина миш як 120 сомоне. 200 сомон иш 280 сомон 280 сомон. ис 75 сомон 75. ина гуло барои чи як Ин бари болои дарвоза. и чанде 400 сом як донаш. донаш Ин дута. як гулмоноки дигар 750 сомон. ина дӯстони азиз ин магазини якумгиш буд уда чизои гулои калон буд қимат буд магазини дуюмгишаи гулои майдачӯида ҳама намуд гуло ҳастаи дӯстони азиз иҷода агар гулоша ҳамаша гап занем ҳамаша якта нархоша бупурсем ида як рӯзам намераса дӯстони азиз барои ҳамон ин оптим сёмка кардему номерашон инамҷа менависем инами номер занг мезанем мепурсем нархоша гап мезана худашон худаш шунидин дӯстони азиз доставка дуруни шаҳр да бесплатна мақсад занг занед пурсед чизе дар кор боша дӯстони азиз ин акаи Талбек Пиров за каси шумо буд ака чанд бор такрор нависен дӯстони азиз бисёр такрор менависен майли такрор нависан гирину лекин мо ҳаракат мекунем кай ки вақт мо мешава ҳамун вақт мерим сёмка мекунем закастуно абзатлна ҳама закастуно сёмка мекунем дӯстони азиз нархои ягон чи дар кор боша ба комментария нависан гиред ҳама вақт ай мо ҳаракат ай Аллоҳ баракат ай шумо боша якта лайк дӯстони азиз саломат бошед.